маҷлиси намояндагони тоҷикистон бо тасвиби қонуни нави мубориза бо терроризм иҷозатномаи таъсиси ниҳоди муқобила бо таблиғоти афкори гурӯҳҳои террористӣ ва ифротӣ дар фазои маҷозиро барои идораҳои амниятӣ ва интизомӣ содир кард. азиз муҳаммад холмуҳаммадзода, намояндаи маҷлиси қонунгузории тоҷикистон, ҳангоми баррасии ин тарҳ гуфтааст, ки зарурати таъсиси чунин ниҳоде аз сӯи Додситонии кул, Кумитаи давлатии амниятии миллӣ, вазоратҳои умури дохила ва адлияи ин кишвар ироа шудааст. холмуҳаммадзода таъкид кардааст, ки ситоди махсусе ба ин манзур дар Додситонии кули Тоҷикистон таъсис мешавад, ки масъулияти ҳамоҳангии тамоми идораҳои амниятӣ ва интизомиро барои муқобила бо таблиғоти афкори гурӯҳҳои террористӣ ва ифротӣ дар фазои маҷозӣ бар уҳда хоҳад дошт. мушаххас кардани ашхос ва гурӯҳҳои фаъол дар заминаи ҷазби ҷавонон ба гурӯҳҳои террористӣ, аз ҷумла гурӯҳи ҷангҷӯии давлати исломӣ ва ҷалби онон ба минтақаҳои даргириҳои мусаллаҳона дар хориҷ аз Тоҷикистон, аз вазифаҳои ин ниҳод аст. дар Тоҷикистон бар асоси ҳукми додгоҳи олии ин кишвар 18 созмон ва гурӯҳ аз ҷумла гурӯҳи ҷангҷӯии давлати исломӣ, Толибон, ҳаракати исломии Узбекистон, ҳизби исломии Туркистони шарқӣ, ҳизби таҳрир, гурӯҳи салафия, алқоида, ҷабҳатун-насра, ихвонул-муслимин, лашкари таиба, ҷамоати исломии Покистон, ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон, гурӯҳи 24, паймони миллӣ, гурӯҳи таблиғи ҷамоат, Тоҷикистони озод, Ансоруллоҳ, шаҳидони Яҳуво ва чанд созмони дигар террористӣ ва ифротӣ эълон ва фаъолияти онон дар кишвар мамнӯъ шудааст.